салом азизон, шалои гулхоҷа ҳастам дар хидмати шумо ва ҳоло дар прага соат 10:19 дақиқа аст, рӯзи ҷумъа аст ва баъд аз камтар аз 3 соат дигар мо барномаи хабарии радиои Озодиро пешниҳоди шумо мекунем, албатта бо хабарҳои тоза аз Тоҷикистону ҷаҳон. Ва чун ҳамеша қабл аз он ки ин барнома тақдими шумо шавад, ман сархати мавзӯи муҳими рӯзро ба саҳми шумо мерасонам то шумо бидонед ки дар худи барнома мо чӣ мавзӯъро матраҳ мекунем ва ҳамчунин дар сомонаи мо www.ozodi.org кадом хабару гузоришҳо гузошта шудааст ки шумо метавонед онро бихонед ва видеоашро дар Озоди видео ютуб канали махсуси мо дар ютуб тамошо кунед. мутаассифона таи чанд рӯзи ахир дар Тоҷикистон боронгариҳои зиёд идома дорад ва рӯзи гузашта мо ба шумо нишон дода будем ки чӣ гуна дар ноҳияи 5 боронгариҳо хонаҳоро хароб кардаву ҳатто 3 нафарро кушта буд ва имрӯз дар бораи он мегӯем ки дар Фархор низ даҳо хона дар зери об монданд ва ҳатто то он ҳадде ки сокинон дигар натавонистанд ки дар ин манзилҳои худ зиндагӣ кунанд ва маҷбуранд дар хонаи наздикони худ бошанд. ва ин сокинон дар суҳбат бо ҳамкорони мо гуфтанд ки агар мақомоти маҳаллӣ ба зудӣ ин офатҳои табииро паёмадашро рафт накунанд, мумкин аст ки боронгарҳое ки ҳоло идома доранд хонаҳои дигари сокинонро ки зарар надида буданд осеб расонанд. ва ҳамкори мо чанде пеш аз унҷо баргашт аз Фархор ва шумо метавонед дар барномаи хабарии радиои Озодӣ худатон мушоҳида кунед ки мардум чӣ вазъият доранд. ва рӯзи гузашта додгоҳи олии Тоҷикистон ҳукми як гурӯҳи 7-нафариро содир кард ки онҳо тирамоҳи соли гузашта як хонаводаи соҳибкорро дар вилояти Суғд ба қатл расонда буданд. бераҳмона аввал ғорат карданд ин хонаводаро ва баъдан онҳоро куштанд. ва бояд гуфт ки ин 7 нафар ба муҳлатҳои тӯлонӣ равонаи зиндон шуданд аз 15 то 30 сол ва фармоишгари ин куштор дар пайгарди қонунӣ эълон шудааст. ва шумо дар барнома метавонед акси ин қотилонро аллакай бубинед ва тафсилотро низ бифаҳмед. на сих сӯзад, на кабоб ва ё чӣ гуна салаву кӯло ҷои рӯсариро дар Тоҷикистон мегирад. ва бо фаро расидани моҳи Рамазон дар Тоҷикистон акнун дар назди занону духтарони тоҷик як масъалае пеш омадааст ки чӣ гуна либос бипӯшанд то ин ки ин либоспӯшии онҳо муғоир ба эътиқоди мазҳабии онҳо набошад ва ҳамзамон ба қонунҳои Тоҷикистон мухолифат накунад. ва тавре ҳамкорони мо бо худи ин занон суҳбат доштанд ва бо тоҷирон суҳбат карданд. онҳо гуфтанд ки занони тоҷик акнун либосҳои замонавиро интихоб мекунанд ки онҳо пӯшидатар бошанд. дар як навори видеоӣ ки ҳамкорони мо тайёр карданд шумо худатон метавонед ин либосҳоро бубинед. ва як гузориши дигаре ҳам дорем дар робита ба он ки мисле ки вайфай ҳам дар Тоҷикистон монополия мешавад. агар дар хотир дошта бошед, амаги як моҳи пеш хадамоти алоқаи Тоҷикистон як қарор бароварда буд ки дигар бе иҷозати ин ниҳод касе ва ё ягон ниҳоде тариқи вайфай бояд интернет нафурӯшад ва интернет надиҳад. ва ҳамагӣ баъди як моҳи ин қарор чанде пеш дар назди донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон дастгоҳи вайфайро гузоштанд ки ин дастгоҳ ба ширкати Ошно Груп тааллуқ дорад ки молики ин ширкат писари Бек Сабурӣ аст ки таври шумо медонед Бек Сабурӣ ин раиси хадамоти алоқаи Тоҷикистон мебошад. тафсилотро дар барнома метавонед тамошо кунед. ва ҳамчунин аз он хоҳем гуфт ки вазъи саломатии шоири шинохтаи тоҷик Муъмин Қаноат хеле вазнин шудааст ва наздикони ин шоири 85-солаи тоҷик мегӯянд ки аз дирӯз то ба ин ҷониб ӯ аллакай аз забон мондааст ва табибон ба истлоҳ дар болои сари ӯ қарор доранд. ва мо дар ин робита барои шумо дар барнома тафсилоти бештар хоҳем дод. хабаргузоришҳои дигар низ дорем ки дар 15 дақиқаи барнома мо барои шумо онро хоҳем гуфт. ва ҳар хабару гузорише ки мо ваъда додем вале дар барнома ҷой намешавад, шумо бидонед ки онро метавонед ҳатман дар сомонаи мо www.ozodi.org пайдо кунед ва ё дар канали радиои Озодӣ дар Озоди видео ютуб бубинед. мо шуморо баъд аз камтар аз 3 соати дигар дар пахши мустақими Озоди видео ютуб мунтазирем.